ассалому алайкум, ҳамватанои азиз. Бо шумо ҳастам Ҳусейн Нуридинов аз канали Фикри Шумо. Ҳамватанои азиз, нав барои мо як хабар омад, ки як бародар пулаша гирифтан наметавонад мабаъда имо-роӣ кардан ҳаминавора. Патент касое ки надоштиянд, наметавонистиянд гирифтан, баъди уже баъди 1 июл бошад, маҳкам мекунад картаҳошона. Мақсад бародари азиз, пул дошта бошед, картатон гиред, нағзаш ки патент кунед. дӯстои азиз, патент кунед, ҳам дилпур, ҳам озодона мегардед ва ҳам пулатон чанд қадаре ки бошад дар картатон мемонед. ҳамин хабара бародари азиз ба дигарон расонед, ки то рӯзи 1 патент кунанд, ё то мақсад пулашона дар карта намонанд. Хубаш барои гирифтан наметавонанд. Баъд рости манам дирӯз як бародар ба мо пул равон карданд, тариқи мақсад банки Россия. Рафтам, пропискама мебинад, перевод паспортама требоват мекунад, патента требоват мекунад. Рости рӯз дар рӯз қин шуда истодааст. нағзаш патент кунед, прописка кунед, ҳама документотона кунед, дилпур ва озодона гардед. Ин хубтар аст. дӯстои азиз, хеле ки гуфтам, пеш не рости пеш мерафтам, бемалол мегирифтам пула. ҳозир патент мепурсад, иммигратсиони карта мепурсад, прописка мепурсад, пропискатон срокаш тамомшудагӣ бошад, пулатон ба номи шумо пул равон кардагӣ наметавонед гирифтан. барои аввал ман дар ин хабар боварӣ дорам. то рӯзи 1 июла пулотона хубаш гиред, документ кунед, озодона ва дилпур гардед. ҳаматони азиз, ҳамин навора ба дигарон расонед, ки то хабардор шуда бошад. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. ассалому алайкум азиз бародарам. ман озя эълон мегӯм, илтимос аз дигар инсоно партоен, касе ки дар дӯстонай патент надора, гап заненшон ки чӣ гароса картае ки дорен, ку шумо истифода мебарен пул онлайн истифода мебарен, картаро хиша истифода мебарен. касе ки патент надора, картаҳоро маҳкам кардастанд. чанд рафиқо занг задан дар эҷон, картаҳои моро маҳкам карданд. илтимос я видео ки ҳамаи мо дигар қатъи шиносем, дӯстем, барои он қадар пулое ки касе ки картаашонда пул доранд, картаҳотона резка маҳкам нокарда бигирен, ки а 1 число маҳкамкунира сар кардагианд. касе ки патент надора, фарқ надора, медрои мегӯ истифода пула хизмат кунам, нависес аст ки шумо патент надоред, наметавонед пулта гирифта. ин мардум ҳамаи кора мекунанд. ва чи охи гирифт маҳкам кард, шумо ягон ҷо муроҷиат карда наметавонед. барои он қадар илтимос видеоро дига инсонода партоен, касе ки патент надора, карта дора, пулошона дарҳол хизмат кунад, ки маҳкам кардесанд. азиз бародаро, илтимос. ассалому алайкум.